ассалому алайкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо дастгирӣ мекунем, ба мо обуна мешавен, подписатсия мекунен, лайк мемонен. аз ҳар яке шумо миннатдор ҳастам, суханҳои хуб менависен. азор раҳмати калон апаҷоно, канали ман фақат барои занҳоай. дар хамири мо чӣ дар корай апои азиз? ози ман тайёр кардани хамира ишон метам ба шумо. ор дар корай, шир дар корай, маска дар корай, сливични маска, фарқ надорад чӣ хел маскае боша мешава. 150 грамм шакар дар корай, намак дар корай, сода камтар дар корай, дрож дар корай, 2 дона тухм дар корай. шир хунук нестай, шир гармай, ҷӯшкагиай. мо шакара қатъи шир арала мекунем ки шакар об шавад. 2 дона тухми дигар арала мекунем. ҳамашро якҷо карда арала мекунем. баъд камтар мо намаки дигар мекунем. баъд орд фарқ надора, то хамир не сахти пир, не штай пир. хехмона ки медонем чӣ хел биёя хамир. орд чамаче намекунам чанқай ордаш. хем ба чени худмон, ам ба чени семия, ба на глаз чанқай хутон ки тайёр кунед. буфуратон бояд акам, буфуратон бисёр бо ами 2 баробарем хел. дӯстони азиз, ози ман хамира сахткуниша ишон метам ба шумо. ина чӣ хел ки диден, хамири мо не сахта, не штай, дар даст мечаспа. нама хел омадак хамир. 1 соат мемонем, хамирро дам мегирад. баъд 1 соат мо хамирро 2 тақсим карда, дӯстони азиз, инҷа хамири мо 1 соат истод, камтар рӯ гирифт. ман барое ки дрож бисёр надохтамаш, сода дрож дора. на дӯстони азиз, нама хел камтарша барои гулои рӯш дохтан мегирем. неша мо ба ченами лист тунук мекунем. лист мо чанқаре ки боша. инҷа павидилои севи қатъи ман мекунам. павидило речка дар хонаи мо намехӯра. ман хостам ам пироги павидило қатъи кунем. фарқ надора шумо чӣ хели варенияй, павидилоай, чизе ки дошта бошед мешава ба ихтиёри худтон. дӯстони азиз, ози ман барои рӯи гулаш тайёр мекунам. намехел гулдозакай, ман номира намедонам, фуромӯш кам. ман давно харидагӣ будам, 150 рубл, 250 рубл, намехел харидагӣ будам. аёдамам рафта, намедонам. намехел озор гул медозем, намехел меоя хушрӯй хай. аз ман дар рӯи зола мекунам, баъд ба шумо нишон медам чӣ хел шид. дӯстони азиз, ҳамашро якҷо карда мо лавдани хамираро соз мекунем. нама хел омад. ози бо ма зуволаи дарозак мегирам барои гирд ба гирдаш. чӣ хеле ки диден, дар гирди ами пирогмон бо намхел мечинем. дӯстони азиз, майра ба қайчи тоза, қайчие ки дар мин кухони истифода мебарем, намхел қайчи қатъи ози ман мебарам. хай бо тамошо кунем дӯстони азиз. аҷоибот пирог омад. намхел чӣ хел хехмона буфура гулдозиша. уш ба ихтиёри худтонай, фарқ надорад чӣ хеле ки мехоҳед. намхел гул медозен. дӯстони азиз, ман хел ҳамашро кардам. оз ман камтар дига ороиш метам рӯшро. тари гулчакҳои майда майда тайёр мекунам. намхел барои гулчома мекунам. дӯстони азиз, нига кунед, намхел мекунем.
баргакча уре миёянд, галча галча. 6 дона ва 3 донаи булош, 6 таи тамя, 3 таи булош. намихел дӯстони азиз, ма тайёр мекунам. ҳамаашро хел мекунем. 3 дона гул ма мекунам тайёр. хоз ма бо сахт карданашро ишон метам. намихел дӯстони азиз, бо баргаш мебарем. намихел ба корчани мебарем. мирака ма барои мастикаи станоко ма хостум гулора ба ми бабарам. баргои гула ма гулора бонданша фуромӯш кардам. камерара сахт кунам. холим камера кадаем ки камера накадаям. дӯстони азиз, ма гулора уже сахт кадаем дар пирог. камерара ма фуромӯш кадаем сахт кунам. намонам хел оро додем пирогмона. зарди тухмро без сафедиш дар болоямаш мешакема. дӯстони азиз, дар духовка мепаземака. я 35 минут ма 180 градусда бондамаш то ки хушрӯпаза дарам ба даранаш хушрӯпаза. я 30 минутда хушрӯпахт. дӯстони азиз, сипсар хеле хушрӯ омад. ман худам хостам ки сипсархак биёя. ман хеле бондамаш ки паза хушрӯак биёяд. хушрӯ омад. дӯстони азиз, тайёр кунем. ягон марака ба творог ба ҳама чизам хел рӯша оро битем хушрӯе. на хушрӯ мягкӣ, хушрӯ бамаза. дӯстони азиз, неҷа апои азизи меҳрубон, чӣ хеле ки шумо дисем ман чизои ниқраву чизои тиллоишон додисам. ман мехоҳам ки ҳамёра тоза кунам. бушрум чизои ниқра беҳад сиёҳ шидаган. як чӣ хеле ки дидиси ҳамаш сиёҳ безеб шидан. тиллоам сиёҳ мешаванд, тари чиркчоб мешаванд. ман хостум амира ба шумо нишон бидам тарзи тайёр карданашро. ба мо чӣ даркорае? ба мо фалга даркорае. чӣ хеле ки фалга нами мирғ пирға медозем дар духовка амоe кипиток оби ҷӯшомадагӣ фалга дар дарини ами оби ҷӯшомагӣ мерезем. 1 қошуқ намак даркорае. 1 қошуқча дига сода даркорае. жидкий мил ама хазаи мил собунои сиёҳ меган авакишаи мило чӣ хел фарқ надорад худтонда чӣ хелеш боша. намихел дӯстони азиз, ман ҳама имра дар ами медозам, якҷо мекунам. 30 минут места, ним соат. баъди ним соат ман як шуткашак мекунам. тамом. баъд бинем ку чӣ мешава результатш. ман якм бора kesam. хабо мебинем ку чӣ мешава. дӯстони азиз, ним соат гузашт. олам оби ма ҷӯшакай. чӣ хеле ки диден ман тоқанами шотка қати мешакам. хайсера уно нигинош ягон ҷош ягон чирк-пирк боша. дар оби хунук дохтамшон мегирам. эҷа мешакам, дар оҷо мебонам. баъд мебинем ку чӣ мешава. ка ниқро чӣ хеле шидан. ниқро беҳад сиёҳ будан. дӯстони азиз, оз ман ҳамаи мирам хел шакидан мегирам. нигинадороша бояд бишакем ки хада бихои нигино.
нигоҳ кунед, анамчала беҳад ҷазир буд, нақра бесипсия буд, рушд беҳад безӣ буд. дӯстони азиз, амчала сафеди хушрӯ шид, беҳад мада маъқул шид ами рецептикаги худам. шумо ани апои азиз бикунед, результатша бубинед чӣ мешава, бо да комментария бинависед. беҳад мада маъқул шид, ҳамаша хушрӯ тоза кард. дӯстони азиз, ам хел папробат кунед. беҳад хушрӯ, мада беҳад маъқул шид. ман хостам шумо ани ҳамахел када ҳамахел бикунед. дӯстони азиз, ҷебранслети ма кандагиай ябора мешумаш, баъд устода мебарам, созиш мекунам. дӯстони азиз, просто намер шодкашаки дигаршон мекунам, ё ҳамашак тоза шидаган, бо ман хостам шодкашак кунам. амин нақроро беҳад хак тилоқ чунак тоза қат ҷазир нестан, хаси равно амин зире амтари сията буд. бо тоза мешава, серавно хушрӯ мешава. нав мегӯй, нав харидани чӣ хел хушрӯ шудан. накада камера намедонам қа хушрӯ наметава ба фиграма. яки беҳад хушрӯ тозашон кард. о даже сия шид. нақро зиреи нақра хайна. дӯстони азиз, аз ма ҳама имра мешакама, баъд ба шумо результатша нишон медам ку чӣ хел шидан. дар сурати ами аста ҷа чӣ хел будан, уҷа чӣ хел шидан. яки беҳад хушрӯ ам хелам шумо кунед, маъқул мешава ами рецепт ба шумо шуштани ами нақра. бо беҳад ами нақрода беҳад зур ами кора ами фаргачи ами яко чӣ хел безеб чиркова шид. сиёва муйра чақа мекунем, аз мақоқ мекунам, ба шумо нишон медам. ина дӯстони азиз, чӣ хел тоза шидан, беҳад охи хушрӯ. шумо ҳам папробат кунед, бо комментарияда бинависед ки чӣ хел шид, чӣ хел нашид. каси агар ки кунам хел беҳад тоза хушрӯ шидан. дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ шидан, валтрасти мекунад. ин нақраги амчала беҳад безӣ буд, нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ шид. дар хонаи мо аста нақраги нақро беҳад сия мешаванд. ами рецепт кунед хушрӯ мада маъқул шид. хай мумкин шумода маъқул шава. дар амони худо бошед.